расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни шашум рақами рейтинг Тай Туйваз бо рекорди 14.5 ва ҳафтум рақами рейтинг Александр Волков бо рекорди 36.10 рӯзи 9 сентябр дар турнири UFC 293. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, чӣ гуна ки ҳамаамон медонем, баъди ҳар турнирҳои калон ташкилоти UFC рӯзҳои сешанбе рейтингҳои худро тағйир медиҳанд ва биёед мебинем ки чӣ тағйирот шудааст. чӣ гуна ки мебинем Александр Волкановский дар рейтинги pound for pound, яъне беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн ба ҷои аввал баромад. аз Ҷон Ҷонс боша ба ҷои дуюм фаромад. дар ҷои сеюм ҳоло ҳам Ислам Махачев қарор дорад. ана Брендон Марено боша 6 зина ба поён рафт ва акнун ӯ дар ҷои 15-ум қарор дорад. аз чемпиони нав Александра Пандожа боша ба ҷои 9-ум баромад. мегузарем ба рейтинги вазни ним сабук. чӣ гуна ки мебинем Яир Родригес баъди мағлубият ба ҷои дуюм фаромад. ана Макс Холлоуэй боша ба ҷои якум баромад. дар вазни сабук боша Дэн Хукер баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Ҷейлин Тернер ба ҷои 10-ум баромад ва ҳамин гуна Тернер ва Доусон якзинаӣ ба поён рафтанд. ана дар вазни миёна боша Дрикус Дуплеси баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Роберт Уитакер 4 зина ба боло рафта якум рақами рейтинг шуд ва акнун ӯ довталаби рақами 1 шуд. варзишгари тоҷик ҷангвари ташкилоти ACA Фаридун Одилов баъди барҳам хӯрдани муҳорибааш зидди Элхан Мусаев эълони калон карда чунин суханҳо навишт. ассалому алайкум ба ҳама. дер боз буд ки ман дар ин ҷо набудум ва дер боз шуд ки бо шумо суҳбат накардум. чӣ гуна ки шумо аллакай фаҳмиден рақиби ман боз иваз шуд. ACA намефаҳмум ки бо рақибони ман чӣ кор рух дода истодааст ки ҳамаи онҳо дар наздикшавии муҳориба осеб мегиранд. ин албатта ки як ҳиссаи бозӣ аст. ин варзиш аст. аммо ин аллакай чандум муҳориба ва чандум рақиб аст ки даст мекашанд. ана баъд хейтерҳои дӯстдоштаи ман танқид кардани маро сар мекунанд ки ба ман рақибони осон доданд. аммо мо ба ягон чиз нигоҳ нокарда бо таваҷҷӯҳ мемонем. иншааллоҳ моҳи август чизи худро мегирем. бо хун ва арақи ҷабин пул кор карда барои аз ҳаёти худ лаззат бурдан меравем. хэштег ACA дар ҳама ҳолат Тоҷикистон ба пеш, навиштааст Одилов. хотиррасон мекунем ки худи Элхан Мусаев ба Фаридун визув дода буд ва чӣ гуна ки мебинем ӯ осеб гирифта аз ин муҳориба даст кашид. акнун Фаридунро муҳориба зидди Вагнер Прадо интизор аст ки муҳорибаи онҳо рӯзи 11 август дар турнири ACA 161 баргузор мегардад. ҳамчунин дар ин турнир Аъзам Ғафоров баромад мекунад ки рақиби ӯ Вартан Асатрян мешавад ва боз дар ин турнир дигар варзигари тоҷик Давлатманд Чӯпонов зидди Глеб Хабибулин меҷангад. мо ба ҳамаи варзигарони тоҷик омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаҳои дурахшон орзумандем. топови ҷангвари бебохти вазни ним сабук Илия Топурия гуфт ки ғалабаи чемпиони дивизионашон Александр Волкановский зидди Яир Родригес ӯро ҳайрон накард. ягон чизи махсус набуд. ӯ кореро ки бояд ба анҷом мерасон ҳамон корро кард. ӯ текдаун гузаронида граунд энд паунди худро ба кор даровард. аммо ӯ маро умуман ҳайрон накард. ман чунин муҳориба интизор будум, чунки стили Яир Родригес ба ман тамоман писанд нест. барои ман муҳориба бо Волкановский муҳорибаи осон мешавад. чӣ қадаре ки ман дар рейтинг ба боло рафтан мегирам, ҳамон қадар муҳорибаҳо барои ман осонтар шудан мегиранд. медонем барои чӣ? барои оне ки зидди ҷангварони техникӣ тайёр шудан осонтар аст, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки Илия Топурия ҷангвари бебох буда рекорди 14-0 дорад. ӯ дар UFC 6 муҳориба гузарондааст. 3 нокаут, 1 сабмишн ва 2 ғалабаи дигарашро бо қарори доваро ба даст овардааст ва бояд қайд кард ки ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар замин хеле сахт аст. ҳамчунин ногуфта намонад ки баъзе ҷангии Илия Топурия гӯштин аст ва айни замон бисёриҳо мегӯянд ки маҳз Илия Топурия ва Мавсар Евлоев барои Волк рақиби вазнин шуда метавонанд. дигар ҳама ҷангварони топро Волкановский шикаст додааст.
ба фикри шахсии шумо дӯстон, Мавсар Евлов ё ин ки Илия Топурия Волконовскиро шикаст дода метавонанд, ё ин ки ҳоло дар вазни ним сабук ӯро ягон кас шикаст дода наметавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.